табодули таҷриба омӯзиши дастовардҳои соҳавӣ ва асос ба густариши бештари равобити тарафайн дар доираи конфронси сеюми байналмилалӣ оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 дар маркази экспои шаҳри душанбе намоишгоҳи саноатии ҷумҳурии тоҷикистон низ ташкил гардидааст ки хусусияти хоси он истифодаи технологияи муосиру безарар ва аҷати экологии тоза мебошад. дар ин замина меҳмонон ва иштирокчиёни ҳамоиши сатҳи баланд бо майли зиёд аз намоишгоҳи саноатии тоҷикистон боздид намуданд. дар ин намоишгоҳ иқтидори ғайриоддӣ ва муосири саноатии тоҷикистон муаррифӣ гардида имконоту иқтидори истеҳсолии кишвар бо шакл ва сабку услуби хос мутобиқ ба ҳар бахш дар гӯшаҳои алоҳида намоиш дода шуд. дар ин рӯз Константина Чивенга, муовини якуми президенти ҷумҳурии Зимбабве, бо ҳайати ҳамроҳон бо иқтидори истеҳсолии тоҷикистон шинос шуда ба сифат ва шакли коркарду омодасозии маҳсулоти ватанӣ баҳои хос дод. дар ин форум аз дастовардҳои тоҷикистон дар самтҳои кишоварзӣ, коркарди маҳсулот, саноати маъдан ва умуман чӣ гуна истифода ва коркард шудани маъданҳои табиӣ дидан кардем. таассуроти таъсирбахше низ гирифтем ки аз пешрафти соҳаҳо ва аллакай бо технологияҳои инноватсионӣ коркард шудани маҳсулот аст. ин хеле қадами бузургест дар тӯли фаъолияти корхонаҳо, зеро агар ба таърихи фаъолияти баъзе аз ширкатҳои бузург назар кунем, фаъолияташон аз солҳои 60-уми асри гузашта шурӯъ шудааст ва акнун маҳсулоташон дар ҳадди ниҳоӣ коркард мешавад. аз ҳама муҳимтар истифодаи об аст. акнун ман дарк кардам ки чаро тоҷикистонро кишвари сероб дар осиёи марказӣ мегӯянд. аввал ин ки барои шумо обатонро тоза карда истифода бурдан шарт нест, чун табиӣ аст. тоза аз табиат дастраси шумо мегардад. ин аст он энергияи сабзе ки мо мебинем. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон на танҳо дар таъмини оби ошомиданӣ, балки дар тавлиди энергияи сабз бо ин роҳ низ пешсаф аст, яъне иқтидорҳои энергетикӣ аз ҳисоби нерӯгоҳҳои барқи обӣ зиёд мешаванд. ин ҳама бароям таъсирбахш буд. намоишгоҳи саноатии тоҷикистон ки дар доираи конфронси сеюми байналмилалии оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 дар маркази экспои шаҳри душанбе ифтитоҳ гардид, маҳсулоти истеҳсоли сирф ширкатҳои ватанӣ, хоса намунаҳои иқтидори истеҳсолиро барои меҳмонон дар тамоми бахшҳо шурӯъ аз технологияҳои нав, низоми мошинсозӣ, саноати кимиё, саноати сабук ва насоҷӣ, дорусозӣ, маҳсулоти санитарӣ, инчунин масъулаи сохтмонӣ, саноати хӯрокворӣ, нӯшокиву нушобаҳо, шаклҳои техникаҳои зирехпӯши истеҳсоли ватанӣ, техника ва мошиналоти кишоварзӣ, молҳои соҳаи электротехника, нуриҳои минералӣ, чарм, маҳсулоти полиграфӣ ва электротехникаи маиширо ба маъраз гузошт. дар ин рӯз Раймонд Донгсима, сарвазири ҷумҳурии Габон, низ дар ҷараёни боздид аз гӯшаҳои намоишӣ бо имконоту намунаҳои иқтидори истеҳсолии Тоҷикистон шинос шуда барои таъсиси корхонаҳои муштараки саноатӣ, воридоту содироти маҳсулот ба кишварҳои ҳамдигар ва баҳри афзоиши ҳаҷми гардиши мол байни ҳам омодагӣ баён намуд. ман бо даъвати ҷониби тоҷикистон омадам то дар ин конфронси сатҳи баланд иштирок кунам. иштирок дар ин ҳамоиш муҳим аст, чун он як мавзӯи глобалӣ буда ба бисёре аз кишварҳои ҷаҳон таъсир мерасонад. далел ин аст ки ба ин нишаст намояндагони беш аз 100 кишвари дунё омадаанд. нақши раис ҷумҳури шумо дар ҳалли мушкилоти об муҳим ва роҳбарикунанда аст. ин масъала дар оянда то рафт муҳим мешавад. дидед ки форум бо миқдори муайяни кор оғоз ёфт. ҳар яки мо нуқтаи назари худро баён намудем. дирӯз ман худам баромад намудам ва оиди муҳимияти ин масъала иброз дошта будам. шумо на танҳо об доред, балки оби хушсифат доред ва дар ин самт мавқеи устуворро низ соҳиб ҳастед. фикр мекунам ки ҳама ҷонибҳои манфиатдор низ барои баёни нигарониҳои кишвари худ ва ҳадафҳои устувори дар пеш гузошташуда сарҷамъ шудаанд. мақсади асосӣ барои ҳамаи мо кишварҳо ҳарчи бештар ба ин ҳадафҳо наздик шудан аст. ҷумҳурии тоҷикистон бо шарофати сиёсати хориҷии худ ки дар заминаи низоми дарҳои кушода татбиқ мешавад, тавонист на танҳо равобити судмандро бо давлатҳои хориҷ нигоҳ дорад, балки бо пайдо намудани равиши хоси дипломатияи худ ки бар ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва эҳтироми арзишҳои умумибашарӣ асос ёфтааст, ҳамчун як кишвари фаъол ва таъсиргузор дар ҳалли масоили глобалӣ шинохта шавад. ин аст ки имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон дар радифи фаъолнокӣ дар ҳалли мушкилоти глобалӣ ҳамзамон ҳадафҳои рушдро дар шакли муосир чун иқтисоди сабз ва энергияи сабз муаррифӣ ва тарғиб менамояд. Фахриддини Муҳаммадюсуф, Баҳодур Қурбонзода, Ахбор, намоишгоҳи саноатии Тоҷикистон.